Салом, ман Некрус ва ҳамаи шумо медонед ки тунбод чист. Тунбод ин яъне шамоли сахтро дар назар дорам. дар филмҳо нишон медиҳанд ки тунбод чӣ гуна одамонро мисол ба ҳаво мебардорад, чӣ гуна дарахтонро решакан мекунад. Ҳамаи ин даҳшату ваҳшат танҳо дар филм аст. Аммо мусибаташ дар он аст ки дар ҳақиқат ҳам ин гуна офати табиӣ шуда метавонад. Ва ина дӯстони азиз, ман имрӯз ба шумо то 5 видеоро нишон медиҳам ки аз наздик тунбодро ба навор гирифтаанд ва чӣ гуна одамро тунбод аз замин бардоштааст. истироҳати бо фароғат марҳамат тамошо кунед. тамошобинони азиз, пеш аз оне ки барномаи имрӯзаро сар кунем, ба канали Рамазон Тиҷӣ даромада ба силкаи таги видео обуна шавед ва аз хабарҳои ҷолиб бехабар намонед. ин ҳодиса дар шимолу ғарбии Хитой рух додааст. дар саҳни мактаббачаҳо озмун гузаронида истода буданд ки ногаҳон тунбод сар мезанад. дар навбати аввал сахт набуд, танҳо ашёҳоеро бар ҳаво мебардошт ки ҳамин замон тунбоди дуюм сар мезанад. ин дафъа 10 маротиба сахттар аз пештара ва як мактаббачаро ба ҳаво мебардорад ва баъди якчанд дақиқа шамол тамом мешавад ва ин талаба меафтад. дар охир ӯро ба беморхона мебаранд ва хушбахтона зинда мемонад. дӯстон, шумо ягон маротиба шоҳиди ин гуна ҳодисаи табиӣ шудаед? тунбоде ки соли 2015 дар Тайван рух дод, қариб наздики 2 миллион нафарро бесарпаноҳ гузошт ва ана ин видеоро камераи регистратор ба навор гирифтааст ки хуб дида мешавад ки мошини пештараро чӣ гуна шамол аз роҳ ба ҳаво бардошта ва берун мекунад. хушбахтона ронандаи ин мошин тасмаи бехатариро набаста будааст ва ӯ аз мошин меафтад, вагарна ин кор тамоман дигар хел тамом мешуд. торнадо 1 март боз ҳам соли 2015 дар Бразилия. дар лаби соҳил одамон истироҳат доштанд. дар навбати аввал ҳаворо абри сиёҳ фаро гирифт ва шамоли хунук. аммо истироҳаткунандагон гумон доштанд ки ин гузаранда аст. мутаассифона тахминашон хато баромад ва ногаҳон тунбоди сахт сар зад. видео аз дурӣ гирифта шудааст ва агар бо диққат тамошо кунед мебинед ки чӣ гуна одамонро ба ҳаво мебардорад. ва агар касе аз шумо дида тавонад, дар комментария нависед ки бале дидем. тунбоди навбатӣ соли 2017 1 июн Россия, Башкиристон. 2 нафар танҳо аз хонаи худ баромаданд ва ҳатто тасаввур намекарданд ки чӣ онҳоро интизор аст. хулоса, тунбоди навбатӣ категорияи 4 сар мезанад ва аз наздикии хонаи онҳо мегузарад. мошинро ба як тараф тобон дода, дар пеши чашмашон хонаашонро канда мебарад. ана ин видео баъди ҳодиса. ба мошинашон нигаред, ягон ҷои ободиаш намондааст. гуфтаниам ки мӯъҷиза аст ки онҳо зинда монданд. шумо мешудед дар ҷои онҳо чӣ кор мекардед? ба як шаҳрванди амрико муяссар мешавад ки тунбоди даҳшатоварро аз наздик ба навор бигирад ва ҳамзамон худ осебе набинад. ин наворро ӯ дар штати Оклахома гирифтааст. дӯстони азиз, кадоме аз ин шамолҳо ба шумо даҳшатовар буд? дар комментария нависед. тамошобинони азиз, дар навбати аввал гуфтанем ки худованд ҳамаи шуморо аз ин гуна офати табиӣ дар паноҳи худ нигаҳ бидорад ва дар ҳамин ҷо видеоролик ба охир мерасад. ва агар ба шумо писанд омада бошад, дастгирӣ кунем бо лайкотон ва подписываться кунем ҳатман дар канал ва колокольчика зер кунем. бо шумо буд Некрус ва ин 2 видеои кунагиам тамошо кунем, хело аҷоиб ҳастанд. хайр.